салому дуруди моро бипазиред дӯстони азиз ва ҳамкорони гиромӣ қадр. шахсоне ки моро тамошо карда истодаед, шумо дар канали Фирӯз FM қарор доред ва мавзӯи имрӯзаи мо махсусан равона карда шудааст оиди бизнес дар ширкати Фаберлик. бисёре аз шумо медонед ки дар канали ман контент дар ҳар мавзӯъ меравад ва охирон бор бениҳоят вақти пеш буд ки ман дар бораи даъват ба бизнес як 3 моҳ пеш ба фикрам карда будам ва одамонро ба гурӯҳи кории худам даъват карда будам ва имрӯз мехоҳам ки боз як бори дигар тамоми шахсоне ки маро тамошо карда истодаанд онҳоро ба канал хушомадед гӯяму барои бизнес кардан дар ширкати Фаберлик даъват намоям. ман Абдуроза Фирӯз ҳастам, яке аз директори ширкати Фаберлик ва яке аз топ лидери лоиҳаи рақами 1 дар тамоми Осиёи Марказӣ, лоиҳаи Фаберлик Forever бо наставникони бузурги худ Ҷаъфаров Фарангиз ва Ҳафизов Алишер ки дар давоми як моҳ аз тарафи ширкати Фаберлик даромад доранд аз 7 то 10 ҳазор доллар. ва тамоми одамоне ки айни ҳол маро тамошо карда истодаед ва мумкин ки бисёре аз шумо дар бораи ширкати Фаберлик маълумот дошта бошед, лекин маълумоти нодуруст, маълумоти бардуруғ. мумкин кадоми шуморо гуфта бошад ки дар Фаберлик як хеле кор аст, лекин шуморо нодуруст фаҳмода бошад. мумкин шуморо фаҳмода бошад ки дар инҷа фақат шумо бори дунё заказ карда мебаред, мефурӯшед, борфурӯшакӣ мекунед, лекин не. ман мехоҳам барои шумо даъват намоям тамоми одамоне ки маро тамошо карда истоданд. муҳим нест шумо мард ҳастед ё ин ки зан ҳастед, муҳим нест шумо кор мекунед ягон ҷоба ё ин ки хонашин ҳастед, муҳим нест ки шумо донишҷӯ ҳастед ё ин ки мактабхон ҳастед ё ин ки нафақахӯр ҳастед. фарқ надорад. муҳим он аст ки шумо хоҳиш ва ҳаракат дошта бошед ва дар ин ширкат шумо дар як муддати кӯтоҳ метавонед ки ба даромади олӣ бароед бе сарфаи маблағ. бинед, мақсади бизнес аз чӣ иборат аст? мақсади бизнес дар ширкати Фаберлик ин сохтани тавараоборот аст. яъне шумо бояд ки тавараоборот сарзават кунед дар ширкати Фаберлик ва аз ҳисоби тавараобороти сарзават кардагии шумо ширкат барои шумо аз 3 то 23% даромади пулӣ медиҳад. анаку бинед, ҳамин тавараобороте ки дар ширкати Фаберлик шумо сарзават мекунед, ҳаминро шумо дар дигар ҷойҳо карда истодаед, яъне сарзават карда истодаед, лекин мутаассифона ҳеҷ ка барои шумо пул надодааст. масалан, шумо меред як мағоза, маҳсулотоша харидорӣ мекунед, барои шуморо писанд мебиёяд, меред дар 10 та дӯстотон ҳамин маҳсулотро таъриф мекунед, реклама мекунед, 10 дӯсти шумо ба рекламаи шумо меравад, аз ин мағоза харид мекунад. фоида дар ки? дар шумо дар соҳиби мағоза? албатта ки дар соҳиби мағоза. ана ҳамун фурӯшандаи мағоза ҳатто шуморо раҳмат намекунад барои таклиф кардани 10 та дӯстон. ё масалан шумо якта ресторан меред, хӯрокуша мехӯред, барои шумо писанд мебиёяд, меред 10 та наздикотонда ҳамун ресторан тавсия медиҳед ки ҳамунҷа барав, ҳамунҷа хӯрокот балаззат дорад. ин чиз дар зиндагии ҳар яки шумо шидагӣ ҳастед. ин тавсияро шумо ҳама вақт додагӣ ҳастед, лекин соҳиби ресторан ҳеҷ вақт шуморо аз ҳисоби даромаде ки мегирад ягон фоиз наметиҳад, ягон чӣ наметиҳад. лекин шумо ҳамин корро такрор кардаестед, бе пул кардаестед. ҳамин корро дар ширкати Фаберлик шумо мекунед, пул кор мекунед, оддӣ. яъне шумо маҳсулотҳои ширката худатон истифода мебаред, соҳиби таҳфиф, тӯҳфа, маҳсулоти босифат мешавед. и дигар одаморо даъват мекунед ки иштоки вайрон просто барои худшона харид кунанд. инҷа ба ягон чиз фурӯш намекунем. мо маҳсулотро барои худамон мехарем, скидка мегирем, тӯҳфа, маҳсулоти босифат. и дигар одаморо даъват мекунем иштоки вайрон барои худшона харид кунанд, скидка гиранд, тӯҳфа, маҳсулоти босифат. ҳамин хел аз ҳисоби обши хариди тамоми командаи шумо ширкат барои шумо аз 3% то 23% маблағи пулӣ бармегардонад. ва инро ҳама карда метавонанд, новобаста аз он ки шумо диплом доред ё ягон донишгоҳи олӣ хондагӣ ҳастед ё нахондагӣ ҳастед. ин кора ҳама карда метавонанд. боз як бор дига мегӯям, муҳим хоҳиш ва ҳаракати шумо. аз мо омӯзиши ройгон, дастгирии ҳаматарафа, роҳнамоии доимӣ аз тарафи профессионалон, ҳама системаи кории тайёр ба роҳ монда шудааст. танҳо ва танҳо хоҳиши кории шумо лозим аст. дӯстони азиз, бисёре аз одамон маро менависанд, бовар кунед, бисёре аз одамон менависанд, ман зиндагиам бад аст, ман зиндагии қин дорам, ман мехоҳам ки пешравӣ намоям, ман мехоҳам ки даромади калон ба даст биёрам. аммо ҳангоме ки онҳоро мефаҳмонӣ ки дар инҷа кор кардан дар кор, мисол бизнес кардан дар кор, онҳо мегӯянд ки эй ман наметавонам, аз дастам намебиёяд. яъне кор кардан намехоҳанд. бовар кунед, ҳама мехоҳад ки зиндагиша иваз кунад, лекин ҳама намехоҳад ки кор кунад. ҳама тасаввур мекунанд ки дар
ҳама ҷо мисол хаёл мекунам ки дар фаберлик даромад халияв аст. Масалан ман инҷо шита одиғ карда истодам, пул омада истодаш. Не, интари нест. Дар ҳама ҷо меҳнату ҳаракат кардан дар кор. Лекин ҳамин меҳнату ҳаракате ки шумо дар фаберлик мекунед, ҳамин арзанда аст. бовар мекунед? ҳамин меҳнату ҳаракат арзанда аст. барои чӣ? Барои ки ширкат бениҳоят ана ҳамон меҳнати шуморо даромади хуб метиҳад. бовар кунед. ва ман тайёр ҳастам ки шуморо роҳнамоӣ кунам ва ба даромади олӣ барорам дар ана ҳамин ширкати фаберлик. хоҳиш доред ки дар ширкат даромади калон бароед, ҳаракат ҳам дошта бошед, меҳнат ҳам кунед, чунки бемеҳнат беҳаракат намешавад. дӯстони азиз, ина ҳама вақт дар ёд доред. ва айни ҳол ман мехоҳам ки барои шумо якчанда даромади ҳамкорҳоямон ки дар ана ҳамин моҳи гузашта аз тарафи ширкати фаберлик даромад ба даст овардаанд, дар моҳи июн. ҳозир ман видеоро шумо дар пешниҳод кардастам. моҳи июлда, имрӯз 19 июл аст. ман ҳамин видеоро снимат карда истодам. лекин ин отчётҳо ҳамаш аз моҳи июн. барои чӣ? барои ки ҳозир моҳи июл тамом нашудааст, отчётҳои моҳи июл наомадааст. ман ҳамин отчётҳое ки шумо ҳозир нишон медиҳам, ҳамин отчётҳоро ҳамаша ихел якта мефаҳмонам ки бинед ки масалан одам чанд сомон дар инҷа кор карда метавонад. якчанда ҳамкоромона пешниҳод мекунам ва дар охир даромади наставникомона. бинед Солиева Мунира, ман фикрам ки дар инҷа ихел чапана нишон медиҳад. Солиева Мунира аз рӯзи 1 июн то рӯзи 30 июн, яъне дар давоми як моҳ аз тарафи ширкат даромад ба даст овардааст. 3440 сомону 94 дирам. ина мехоҳад даромади олӣ. Ҷафарова Чимноз, шахсияте ки дар ширкат тӯли солҳои зиёд аст ки фаъолият мекунад. модари ҳар яки мо шумо аз бигем хато намекунем, 75 сола аст модари мо ва дар ширкати фаберлик бизнес карда истодааст. даромадаша бинед дӯстони азиз. Ҷафарова Чимноз аз рӯзи 1 июн то рӯзи 30 июни соли 2022 гирифтааст 5538 сомон. 5538 сомон. хоб ана аку даромади наставникомона биё мебинем. ман гуфтам ки аз 7 то 10 ҳазор доллар наставникои мо даромад ба даст мебиёранд ва хушбахтона мехоҳам барои шумо гап занам ки даромади моҳи гузаштаашон 11 ҳазор доллар зиёдтарак аст. ва биёед бибинем. ина бинед. Ҳафизов Алишер, ин шавҳари Апай Фарангиз. Ҳафизов Алишер аз рӯзи 1 то рӯзи 30 июни соли 2022 гирифтааст 25785 сомон. бинед 25785 сомон. ин даромад танҳо аз ҳисоби таварабароти офис аст ва боз аз ҳисоби гурӯҳи корӣ. бинед. Ҷафарова Фарангиз аз рӯзи 1 июн то рӯзи 30 июн гирифтааст 83941 сомон. агар дар умум ҳаминро ҳар душа ҷамъ кунем 100,000 108 109500 сомони зиёд гирифтаанд. 11000 доллари агар мисол гирем поза дар ширкати фаберлик ба даст овардаанд. ва тамоми одамое ки тамошо карда истодаанд мехоҳам барои шумо гап занам ки Апай Фарангиз, Акати Акай Алишер, ин даромадашон ай ҳаво наомадистай, ай осмон наомадистай. ё вақташа хуб меҳнат карданд, хуб ҳаракат карданд то ин ки соҳиби ана ҳамин даромадои калон шаванд. ва ман низ аз ҷумлаи шогирдони ҳамин шахсиятҳое ҳастам ки дар давоми ана ҳамин як моҳ аз тарафи ширкат аз 8 то 12-13 ҳазор сомон даромад ба даст мебиёрам. ва манам роҳи ана ҳамин шахсиятҳои бузурга пеш гирифтаму ба пеш ҳаракат кардистам то ин ки ба даромади ана ҳаминҳо бароям. ва ана ҳамин шахсиятҳорам аз нол сар карда буданд. манам аз нол сар карда будам. вақте ки ман фаберлик омадам ҳеҷ камада бовар надошт. YouTube канал тамошо кунед, видеои саҳначаи саргузашти ҷаҳони муваффақа мебинед ки чӣ рӯзҳоро аз сар гузарондаги ҳастам ман. ҳама дар инҷа аз нол сар мекунанд. муҳим он аст ки шумо боварӣ дошта бошед ва ҳаракат кунед то охира равед ва ҳатман муваффақ мешавед, ҳатман даромади олида ба даст мебиёред. аз аввали видео то охири видео дар зери ана ҳамин навор ки шумо тамошо карда истодаед рақамҳои телефон, қадди номери WhatsApp, Telegram мебарояд. марҳамат карда нависед. мо тайёр ҳастем ки бо шумо ҳамкорӣ кунему, шуморо дастгирӣ кунем дар ин шинка муваффақ шавед. баракати кор, рӯзи хуш дошта бошед. имрӯз шумо корҳоеро анҷом диҳед ки дигарон намехоҳанд анҷом диҳанд ва бовар надоранд ва фардо шумо соҳиби зиндагие мешавед ки дигарон танҳо орзуяшро мекарданду халос. дар паноҳи худо.